медал лайки. Что я кауза? Самая сильнейшая битва титанов. Зал дромадам худованд шоида, аму тренерш мега бачаҳое ки ё задесианшон мега ина 2 солшид машқ кардесиан мега. Барои Абубакр ва Мунис дар Федератсияи Россия ҳариф нест. Ҳамаро ёбридаган дар вазни худшон. Ҳаймада интереса кардаст, ҳами гудако осознават мекунад бошанд уровни худшона. Боли хит кардаг нест анашон. Абубакр, Мунис, шумо дар оянда худтон кӣ шудан мехоҳед? Раиси суд, прокурор. Иш раиси судаш прокурор мекун? Дӯстони гиромӣ, шумо мехоҳед беҳтарин телефонҳоро ба сифати аъло ва нархи дастрас харидорӣ кунед. Ман ба шумо сомонаи alabum.com-ро тавсия медиҳам. Шумо танҳо пули телефонро медиҳед ва бурда расониданаш ба ҳама шаҳру вилоятҳои Россия бепул аст ва ҳатто ба Тоҷикистон низ телефонҳои шуморо бепул бурда мерасонад. Сифати олӣ ва нархи дастрас дар alabum.com. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Акай Расул, мо ҳама мухта мешиносем. Худат олимпийский чемпион ҳастӣ, медалист ҳастӣ, паҳлавон ҳастӣ. Падартам худо раҳматӣ бисёр марди паҳлавони нағз буд. Акаотам паҳлавонанд. Ин шогирдот киян айвҷоян камтар дар бораашон нақл кун. И Мунис, Лев, и Абубакр, и Бачакозе, бразильский джиу-джитсу машкардистан. Дар сини сол уже хела дастовардии баланд доранд. Ҳозиражда 30 ғолибият доранд. Мунисимо 30 ғолибият дора, ягон поражение надорад. Машаллах. Всё достижение баланда. Абубакрам достижениёша. Абубакр айси камтар, Абубакр алмаз. Бачаҳо мебиёянд регулярно зали мо машқ мекунанд. Ма хайбо ба тамоми ҳамин ҳастим, фаҳмӣ шудам, таҷрибам. Бачаҳоро дастгирӣ мекунем, машқ метиҳем бачаҳоро. Беғарзаи мо бо дигар мактабҳои варзиши шаҳри Москвада иштирок мекунанд, машқ мекунанд. Хусусан махсус ҳама вақт варзиш кардӣ вобастаанд. И благодаря ина падаршон, бародарошон ки дастгиришон мекунанд бачаҳоро, бачаҳо активниянд нисбати варзиш. Ай ҳама чизи ҳамун қиматшон, ай ҳама чизи вайшон ҳиссиёт доранд, ҳиссиёти миллӣ доранд. Дар кадом баромадошон, дар ҳамин залам боша, дар интервюшонам ҳама вақт гапшон мо барои обрӯи миллат, барои миллати Тоҷикистон хизмат кунем, обрӯи Тоҷикистонро бардорем. Бовар кунед дар ин сини сол я фахра киям хелмисо кӯдакако уже ҳамин мақсадшон ҳамин чие ки обрӯи Тоҷикистонро бардоранд. Мисли мана ин наврасакон Мунису Абубакр бо дар зали шумо, дар салоне ки шумо тарбия мекунед бачаҳоро ҳастан бо мисли ҳамин аз Тоҷикистони худ мо? Бисёр паҳлавони ба таҷриба, ба завқ, Яҳьё доранд, Сафаров бисёр хушрӯштӣ мегиранд. Умеди орзуи калон дорем нисбати Яҳьё. Шамил ҳастай баромад мекунад, Шамсуддин ҳастанд бачаҳо, Муршед ҳастай, Сафаров. Бисёр бачаҳо бисёр машқ мекунанд, бисёр хеле имкониятҳои доранд ки баромад кунанд, оянда иншоалло результатҳои баланд ба даст биёранд. Ҳастанд, иншоалло умед дорем, машқу дестем шуд. Хайр барои результатҳо камтар вақт дар кора, сабру вақт дар кора. Ман медонам ки ин бачаҳо ҳамин асос направленияшон ҷиу-ҷитсу ина бо панкратион. Бо агар имконият боша ки мисол самбо баромад мекунанд, лекин оянда ман ҳамсӯҳбат шидагиам, падаршон кардӣ. Оянда иншоалло ё аз намуди куштини дзюдо иншоалло баромада давом метиҳанд. Барои чӣ ки дзюдо намуди бозиҳои олимпия аст ва барои қаҳрамони олимпӣ шудан
бояд ҷудо баромад кунам. дар бораи ё кам тарак нақл кунед, аз куҷо ин қадар ғалаба, ин қадар ҳар як и медалшон история дорад. таърих дорад? Таърих дорад. ҳар як медал, масалан агар ҳамин медал ама бардорам, ҳеҷ нақл мекунам. Медал айки ҷоя кабза. Самый сильнейшая битва титанов. Будем ҷои якума гирифтам. Иншаллоҳ худованд дизае ки ҳаме ҷуда 100 медал тилло мекунем. Энами пояса ку габзан мунис айтай? Абубакр. Ку габзан ҳамин пояса. Айки ҷо гирифти пояса? Кадом мусобиқа? Кира ғалаба карди? Даёда дастай? Қариб, а? Дай Муниса мепурсем. Мунис, пояса даёда дастай айки ҷо гирифтиша? Чемпионат Евразия. Кира ғалаба карди? Даёд ҳаст? Кира ғалаба карди? Я тоже. Лев был. Лев? аз куҷо буд вай лев? Африка? Франция. Франсия буд. Кимоно киди балкиди будем ша. Бекимоно ям балкиди. шумо худтон ҳамин варзиша дӯст медонед, ки шумо падартон гуфт ин варзиш хеле машғул шавед? Барои Тоҷикистон. барои обрӯи Тоҷикистон бардоштан? муҳориба кардан дӯст медонед? барои чӣ? ҳамаш ба хотири Тоҷикистон. Ира дар дуруни зал мебинем, зал метавонанд бачаҳоку маълум айда. Ҳамин ман обзи мураббӣ кор мекунам, аз соли 2015 вақтем ки пеш варзишгар будам. Ман мебинам ҳамин чихе шогирдо кадумеш ба ҳавас машқ мекунанд. Мисол баъзе кӯдакакое ҳастае ки мисол падару модаршон мехоҳад, леки ба ин ҳоли намефаҳманд, камкар маҷбур карда мебиёнашон. Ана ин кӯдакако яке аз онҳое ҳастанд ки беғарза ё бо ҳастанд бачако ва ё ба ҳамин шавқу завқанда мисол як чиза тамошо мекунӣ ку мисол дар телевизор ҳавас мекунӣ мебиёй ба ҳамун ҳавас машқ мекунанд. ҳамин хилд акаи Расул барои чӣ интихоб кардӣ ҳамин варзиши ки хилд машғул мешудӣ? Аввало падари ман варзишгари гӯштини миллии тоҷикӣ буд. Вольник баромад мекард, самбо баромад мекард, дзюдо баромад мекард. Амура фақат направление дзюдо дод. Барои чӣ ки дзюдо олимпийский вид спорта. Гуфт ки дзюдо баромад кунед. Шумо бояд баромад кунед дзюдо. Аввало ман ин сулода намефаҳмидам ҳамин чиза. Мерафтем регулярно машқ мекардем. Хеле ишқ набуд, муҳаббат набуд, да? 12 сола, 13 сола будам. Яке ҳамин чихеле ки ҳамин я шилчок шид, да, дар калам. Я схватка шид дар зал, схваткаро мо бридам. ҳамунҷо ман я ҳиссиёт пайдо кардам, да? Как будто ман якам дар калон шидам. Ишқи ман зиёд шид нисбати ҳамин варзиш. Чӣ хеле зудтар дода будӣ ки хеле як пайдо шуд? Зал просто тренировочный процесс буд. Ман схваткаро бридам. Чихеле ки ҳамин ба ақлона ҳамин фикр кардана ман сар кардам, да? Дуруни зал да будам. Яъни физика не ақл? Ақл. Баъд дига тамом. Инам чихеле ки ҳозир ҳамин бачаҳако ҳушу ёдшон дар машқа, варзиша. Ягон интерес надори кӯчада. Ҳамин зал боша, ҷои хобат боша, хӯрданӣ боша, тамом. Инами то ҳозира, инами омадем то соли 2011 то соли 2015 сола кормон ҳамин буд. Фақат ҳушу ёдмон дар варзиш. Баъд ай майдакимон падармон моро фақат насиҳат мекард ки машқ кардан дар кор, обрӯи Тоҷикистона дар дунё машғул кардан дар кор, бардоштан дар кор. Ҳамин фақат гапи падари ман ҳамин буд. Дар любой интервюшам агар таърихам бардорам, гапшон ҳамин буд. Фақат барои ҳамин Тоҷикистон хизмат кардагиам. Амура мамусу направлят кардагиам. шумо падари Мунис ва Абубакр як бор муаррифӣ кунед, хитонопак нақл кунед ки барои чӣ маҳз шумо фарзандони худро бурден панкратион, ҷиу-ҷитсу ва дар оянда ният доред ки ба назди акаи Расул ба дзюдо баред. Барои чӣ? Ассалому алайкум. Як бор дига якум ба хотире ки ман худам варзишгар будам. Муаррифӣ кунед хитона? Ман худам Каримов Авасуҷа Муҳаббатович. Ман худам ай соли 2003 то соли 2010
наҳа профессиональный футболист будам. Хай ҳолат ҳам хешид ки хай як мақсад травма ячи гирифтем ки ҳами види варзишда буромадем, ҳами види варзиш. ҳами варзиш буромадем. Не ки фикрам аввал буд ки фарзандора дар ҳами чӣ мемонам? Футболда мемонам ки мақсад ҷои хидмат мақсад бигирам. Не ки ба вақте ки ҳами Москва вардумшона мунис 4 сола буд, Абубакр 3 сола. Як ҳами 6 моҳ ҳами хонада хай телевизор ҳами меомадам, хонада ҳами аввал хай кор меом нигоҳ мекардам ки шумо приёма кадесиян, исус кадесиян. Мегум ки чӣ тамошо мекардошам. Баъд ҳами историяи ҳами мебинӣ ки ютуб да история дидам, фақат ҳами чиёи Акай Расула баромадоша чихел чемпионатода мезанад, чихел приёмо мекунад. Ки тамошо мекунед? Ба ҳамун нигоҳ кардам ҳами приёмора, баъд мунис барафтем зал гуфтем ки ҳам хеле гуфтан ози 4 сола майдай бадай. Ба 5 сола шид и 4 сола. Ба бурдумшона зал, ҳами зал дуромадан видеош ҳатто ҳастай зал дуромадан ҳами приёмоҳои Акай Расул хачи амора задесианда. Якум бо. Одаме ки аҳмаш кардаги набуд. Аҳмаш кардаги нестай. Зал дуромадам, худованд шоҳида, ҳамун тренерш мега бачаҳое ки ё задесияншон мега ина 2 сол шид машқ кардесиян мега. Мега истеъдоди худододӣ айда ҳавас. Ба ҳами ҳоли чемпионатода видеош ҳастен, ҳами қа чемпионатое ки баромад кард, ҳамун приёмое ки Акай Расул мекунад, ҳамаро мезанад. Тай куҷое меша чемпионат мебаромшона, кадом давлате бошад. Дар куҷое ҳастай барои ки ҳамира ҳастай талант. Масалан мехоҳам ки ҳамира ба мега ки мегум чемпионатода мехоҳам мера дом мекамера мегум ки мегам бояд бой натми якум барои чӣ ки ира худш мега ки байрақ Тоҷикистон намехоҳам да байн дига байрақҳо поён бихама. Демиш наган ки шогирдои Расул Боқиёв оврӯйвайра мо пас кунем. Машаллоҳ. Ба ҳамин хотир мега ки мо фақат бояд якум ҷо амхел тахад якум ҷо рафтан гирем. Мақсад ма ози оддих ҳамиёра 2 сол ши надидам, ягон бозишона надидам. Ба имшад намекунаш Акай Расул, оддих намекунад бачаҳо. Мода намеша. Ҳами ҳози спортзал медуран ҳамчун бозӣ мекунанд оҷа, правильно? Яъне меран ки уҷа бозӣ мекунанд, як шавқовар райшонанд. Дуруст аст? Исини сол кӯдако мисолаш ҳама хеле. Яки ини хеле кӯдакое ки мисол хеле кӯдакоро избранӣ мекунанд. То, что серьёзно относятся к своему делу. Ҳастанд кӯдакое ки аз кӯдакишон мисол гап дига ихтисос да, мисол гап актёрана, чӣ хел актёришон сахт зуд мешава, яки ҳамон истеъдоди актёрӣ хомӯш мешава. Ҳастанд кӯдакое ки сахт футболистанд, истеъдоди футболистишон хомӯш мешава, мисол гап кӯдакое безор мешаванд ҳамин чиз намешавад ки ҳамин ки биёяд нохост. Ина ма яташ ма таърихи хидмат мегум, ма ҳамин соле ки хидмат ба ёд дорам, ҳамин 4 солагӣ ма дар болои гилеми гӯштинам. То ҳозира ма дар болои гилеми гӯштинам. Ози хай дар соли 2015 камтар профессиям дига шида, ки ози ман мураббӣ кор кардестам. Лекин ма постоянно бо чӣ хеле ки пеш будам дар карьёр, ҳози боз зиёд да ҳамҷаем. Барои чӣ ки группа ҳастай, кӯдако ҳастай, ҳамаро фаҳмодан, гап задан, процесс аз соати 5 то соати 9 дар болои гилеми гӯштин мешавад. Чанд соат мешавад? 4 соат, 5 соат дар болои гилеми гӯштини. А так ман меомадам 2 соат дар болои гилеми гӯштин машқ мекардам, мебуромадам мерафтам. Ҳозир зиёд вақта магум мекунам. Ма ягон майда хеле бигем отвращение, усталость, бефарагӣ нестай. Ты медрои и ты себя чувствуешь полезным народ, для общества, да? Человек к тебе подходит, что-то спрашивает, и ты знаешь ему, что отвечать. Как этому человека направить, чем помочь ему, какие комбинации, какая работа ему нужно выполнить, чтобы стать лучшим. И от этого ты получаешь какое-то наслаждение, что ты полезный человек в этом обществе. То же самое у них эти качества нужно будет немножко развивать. И чизура камтарак, и фамудан, и одудан, и кори уже падарай, кори мураббиай. Ҳами 2 нафар агар ҳами одама гирд кунанд, направлят кунанд, иншолло ҳами туғри ира фаҳмодан дар курай, да, и хеле ки вот ты мекини, там тебя ждет, там, ну, тебя ничего там не ждет. Понимаешь, здесь она учхеле ки меги хомӯш мекунӣ, да? Агар ки ты ира туғри мефаҳмонӣ ки ояндаи ты анаи одамай, ояндаи ты анаи одамай, мисол пример нишон медиҳӣ, ҳаваси и бо як бора зиёд мешавад.
Оди 2 сол шид дар Рио махадам оди ханаридам оди хурчи. بعد همین وقتی بچه خود دستجین میکنن خود مدال میبرن بعد تو یگام میسوری که مکافات میکنی شما یگام چی؟ مکافاتشون چیزی بگن میکنم شما مقصدی مکافاتشون چی؟ میگه که ما بزنیم ما میزنیم ما را فلان زال بر میگنیم نمیگه ما را ایش وش بخر اگه ما زمین بینن که دیو کی میگن که ما اینو بزنیم بیایم ما را پیش اکر رسول میبریم میگن مثلا پیش برای شما نزنید پیش اکر رسول اومدن؟ برای که زبانیکاشون نرمال نیای هسته اگه شاگرد یک طرف فقط میزنه؟ نه با چون نرماله همش میزنی که تو مقصد که چیز уже میتونه هست او زالودا نیست دیگه آخی همون آدمی که خواه کنه خدش وای کنه да باروش разнообразие в спортзалах спарринг партнёр это очень хорошо айни ҳол шумо ба кадом мусобиқа тайёрӣ дида истодаед 27 январ да панкратионай 26 январ да по бразильски ҷуҷитсо всероссийский турнир медонам худаш 26 январ ва 27 шумо дар кадомиш бисёр сахт тайёрӣ мебинед озу ҳар душтам барои ки панкратион отборочный тур барои чемпионат мирай ҷуҷитсо боша хай мо уже отборочныйра буридагем моҳи февралда иншоалло абу-даби мерем дута чемпионат да оҷа мегузарем машоалло акай расул ё дар ояндаи наздики кай мо дар мусобиқаҳои ҷудо мебинем худо хоҳад ози ма падаршон катиам суҳбат шидам озираш дар нақшҳое дорам ки ҳами оид ба ҳами ҷиу-ҷитсу панкратион мусобиқаҳо дар озираш дар иштирок мекунанд баромад мекунанд ҳами худаш гӯштини ҷудо аз ҳами ҷиу-ҷитсу омадагиа партияшон зура ёра ёра стойкашона зур кардан дар кор захвата скороста приёму раҳило бросок ичиҳо ичизора мисол ёра баъд оянда иншоалло мо вай мекунем ислом мекунем туғри мекунем озирашда фақат аз қафои мусобиқаҳои худшон бигем ҷиу-ҷитсу ва ҳами агар устод бига ки кай чемпионат ё тайёранда мусобиқаҳои ҷудодан иншоалло оста-оста мо ёра подключат мекунем рафта оста-оста баромад кунанд лекин озирашда ман мегӯм стойкашон камтарак систай стойкашон партияшон ба хватай бо ҳаму мағлубият намедонам ҳозир айни ҳол гуфтам метавонем ки барои абубакр ва мунис дар федератсияи россия ҳариф нест ҳамаро ё буридаган дар вазни худшон не только дар ҷаҳон вай бурид дар евразия это мировое же да да это мировой медаль да вот мировой вот этот покажите мне мировой вот мировой медаль ё дар гирифтаган я абу-даби да من رأيت زلطة گرفت که بیدم мақсади най пояс чемпиони абсолют чемпиони евразия европа ва азия да мақсад зад француза яъни ҷуҷитсу да гирифт бо ду бор се бор зашта кард ҳаймада интерес акарас ҳами гудако осознават мекунад бошанд уровни худшона боли хит кардаг нест нафшон ани ток между собой ҳаракат меканиш дазал иш мега иша бисёр машғул мешаиш ки иш мега медалои мо якумҷо бисёр саиш якумҷо бисёр бо бани худшон вай кадарам ба ё миёни як чанд сол фарқ доранд ё як сол фарқ вазн мекарди бисёртарай мунис 24 ай 23 21 кило вазн фарқ дорад як сол 21 кило машаалло من دیگه 24 کیلو دارم اما уже 24 دیگه намероям уже мора бигем ки сир каданай вес 24 кило барои ки ҳами ахирон чемпионате баромад кардан ҳариф нест меаю мега ки шумо мекишен гудакои мора мақсад брасокошон даmu каналшон ҳастай ҳамун чемпионатода чӣ хеле брасоко мекунанд омадан гуфтан иму бози инай мунис дар бизанен сайто даста эксперт баромад кай сай ҳазакони ида эксперт мумкин нестай ози ари қонун қоида барои чӣ барои ки эксперт ай 3 сол зиёд машқ кардаги экспертай и чанд сол машқ кардастай ёзи нав 2 сол шуд машқ кардасай ира уже эксперт монда уже мақсад 4 низ сери пайса хати барои ки ба ҳам весша уже 26 да монданша барои ки дига 24 да уже мера худаш ку чемпионатои на ҷаҳон даже абу-даби мерем ҳама мешиносад ҳама меоянд меган ки это шидагаи чемпионато ки даже буромадаги нестан қачи просто буромада медала додан сурат гирифтан не чуа намемон акай расул ҳамин чӣ мега ҳаста чемпионатое ки мебуроянд қатишон муҳориба намекунанд барои чӣ нодурустай ки кор нет почему вай охи они признают его сильным то есть отказываются выйти отказываются
Такое тоже есть. Сайтҳои ҳамун организатсион бо кадом фаҳми чӣ кора мекарда бошам? Охай, вот есть явный человек, который явно выиграет всех. Да? Вот, то есть знаешь, что он выиграет. Скажет, ну зачем лишний раз? У меня тоже было так. Брасокой безеб мекунанд, ё ки мақсад брасокой мощный мекунанд шуна. Ма худо хоҳа 24 баромад мекунанд ё? 23 бо 26. Кадом биштар мерем акай раз. Шо канча вақт дорем? Но они не в Москве, не в Москве, да? В Москве будет 23, 26, 27 закрытый мегзара, Панкратион закрытый турнирай. Мумкин ки муқадди камера бирем бар 26 да метонем дромада. ҳазор раҳмат барои оне ки шумо ирзомоди накай расул. ҳазор раҳмат ба Мунис Абубакр ва падари онҳо ки хел фарзандора тарбия карданд. Охирон савол, ман боварӣ комил дорам ки ҳар як тоҷике ки дар Москва аст савол метиҳад чӣ хел кунем ки фарзанdoи мо хел чемпион шаванд. Фақат нияти нек мақсад якмаш ку ҳамин нияти пок боша, нек боша, худаш вақт дигар ҷидо шидан мегирад. Шумо чӣ тавсия метавонед накай расул? Муҳимаш дари варзиш и орзу ҳаваса. Ҳамин кӯдак ки орзу ҳавас дошта боша, ман фикр мекунам падар ҳатман вақтам меова, ҳам имкониятҳоро меова. Яке мисол мактаби мо мо лично шахсан агар бинем ки ҳамин кӯдак орзу ҳавас дорад, лекин возможност надорад, лекин маблағ надорад, абонемент гирад. Мактаби мо яке аз мактабҳо ҳастае ки дастгирӣ мекунад ҳам хеле кӯдакора бе ҳамун абонементаш, бе ҳамун чизаш марҳамат биёя машқ кунад. Барои чӣ ки ман худам ки варзишгар будам ин чизоро ман дарк мекунам. Ман худам вақте ки дар зал машқ мекардам, мо ҳар моҳ $500 медодем, машқ мекардем ҳар моҳ. Ман ин чизоро медонам ин чие. Вақте ки имрӯз мебиёянд муроҷиат мекунанд ки ака мо фахр мекунем, мо мехоҳем кайти машқ кунем, лекин имконият надорем, марҳамат машқ кунем. Машааллоҳ. Барои ҳамин иҷа асос ҳамун орзу ҳавас, ҳамин фарзандат ки агар дошта бошам орзу ҳаваса, ҳамура ёрдам кардан дар кора. Вақт ҷидо кардан дар кор тамом. Аз тарафи падар вақт ҷидо карда омада ҳамун кӯдак ҳавасманд ҳавасша зиёд кардан дар кора. Тамом. Дар ҳамаи YouTube 135 та 155 та видеои ҳамаи чемпионатшон ҳар як медал задагӣ гирифтагишон соперникошон ҳамаш аст. Ҳамаш аст. Ман мегӯям ҳар як медали ин таърих дорад. Абубакр, Мунис, шумо дар оянда худтон кӣ шудан мехоҳед? Раиси суд, прокурор. Иш раиси судаш прокурор мекун? Барои чӣ? Барои чӣ имрӯз шумо варзишгаред? Вақти варзиша тамом кардан охида кума. Не акай расул олимпийский чемпион буд. Ҳозир беҳтарин мураббӣ дар Россия аст. Я когда стану большим, ну борцом стану. А после? Раиси суд. А ты? Маконшам. Ҳама чемпионатор мебурам ва прокурор. Барои чӣ прокурор? То хай ё тренерӣ мекунед ё прокурор ё суд кадомеш ба вибират мехоҳад. Барои чӣ мас прокурор ва суд? Тавро масъал тавоёш ҳам масъал ҳама дар ҳамин структураи давлат ҳаст. ба шумо муваффақият. Акай расул раҳмат ки омадед, шумо ба шумо муваффақият. Марҳамат шумо.